аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Юнус Юсуфӣ, паррандаи сабзи ишқ. қисса идома. дили нушинро аз ин миён зери бораи кушк омадани золу ба ҷои каманд гесувони дарозашро ба сӯи ӯ овардани рудоба мебурд. ин лаҳза чизе дошт ки рудобаро дар чашми нушин болотар аз зол мегузошт. рудобаи нотарс ва озоду сарбаланд дар ин дам бартар аз зол буд ва зол гесувони мушкини аз фароз ба пои диз расидаи ӯро мебӯиду мебусид ва ба сӯяш намоз мебурд. ҳар бори ин нақшро дидан дили нушин дар сина меҷаҳид. кунгураҳои кохи бошукӯҳи меҳроб дар шабони моҳи дуҳафтарову рудобаи чашмбароҳи зол дар сари борае зинда медид ва дар дил орзу мекард ки боре Кобулро бубинад ва аз ҳавову фазое ки рудобаи нозанину хиратмандро парваридааст нафас бикашад. инак пас аз дидор бо Кобул он рӯз наумеду ғамзада буд. модар боре ӯро ба тори банди бомиён низ баровардаву ҳамон ҷояш оварда буд ки уштурҳо давра хуфтаву девор бардошта буданд. ҳамон рӯз буд ки нушин аз рози чӣ гуна ба дунё омаданаш огоҳ шуд. сарашро дар оғӯши модар зад ва то як қатра об дар чашмонаш буд гирья кард. фирӯзкӯҳи пушти пардаи ашк ончунон дур намуда буд он рӯз ба назараш ки ангош дигар ҳаргиз наметавонад ба он бирасад. ва аз он рӯз ба пас нигоҳаш ошкору ниҳон пайваста ба сӯи банди бомиён мерафт. аммо корвони замоне аз он гузаштаву модарашро бо худ бурда ҳеҷ барнамегашт. маҳваш чанди пас танҳо ба кӯча рафтани нушинро манъ кард. рӯзи вай инак бо пухтупазу рӯбучини кушк ба поён меомад. ҳар кор ки катбону мефармуд духтарак бо дилгармӣ ба поён мебурд. заҳматдӯстии нушин аммо маҳвашро бештар хашмӣ мекард. илова бар ин дар ҳафта як бор ҳамроҳи Асал бозор мерафт ва ҳар чӣ ӯ мехарид ба хона мекашид. дар бозгашти ҳар бор пирдухтар аз дукони Санҷар дастамбуву кишмиши сапед низ мехарид. маҳваш аз меваҳои дунё кишмиши сапеду аз полезиҳо дастанбуро дӯст медошт. Асал инҳоро танҳо аз дукони Санҷар мехарид ва ҳар боре ки ба дари дукон мерасид домани фарохи чодарро аз пеши рӯ мебардошт, тори сараш мегузошт, пас гашта як он ба нушин нигариста ва ба дукондор мегуфт салом коко. чашмони бозигари Санҷар барқ мезаданд. дар рухсораҳои монанд ба кулчаи ширмол сурху ҷилодораш ки мегуфти ҳамин ҳоло равғанашон мечакид ду чолаҳак пайдо мешуд. нуги мӯйлабҳояшро ба боло тоб медод. фаши салларо пушти сар мепартофт, даст рӯи сина мегузошт ва мегуфт салом боно. Асал занбилро пеш дуконӣ мегузошт. Санҷар чашм аз чашми вай наканда чанд хуша ангур дар он мениҳод, як дастанбу низ ҳамроҳ мекард, дигареро ба даст мегирифт, монанди муҳрабози сирк аз каф ба каф мегардонид. сипас ба бинияш наздик меовард, жарф мебӯид ва замзама мекард. ёр дастанбу ба дастам доду дастанбу гирифт. ваҳ чӣ дастанбу ки дастанбу зи дастанбу гирифт. ва ин дастанбуро дар кафи Асал мегузорид. нушин мушоҳида карда буд ки Асал то дер дар бозор аз дукон ба дукон мегашт. рӯзро ба пешин меовард ва замоне ба Санҷар мерасид ки одамон ё ба намоз мерафтанд ё хаста шудаву ба хонаҳояшон бармегаштанд. ва боре ки ин гуна ҳама дуконҳоро гаштаву офтобро ба қиём овардаву то дукони Санҷар расида буданд, Асал ногоҳ аз ҳуш рафт ва рӯи фарши дукон ба замин зад. дукондор ӯро рӯи даст ба пасдуконӣ бурд. ба нушин гуфт бечораро офтоб задааст, як гелос дуғоб бояд бихӯрад. ту ин ҷо бош ки касе дукона ғорат накунад. ва пардаро поин заду дарро баст. ҳангоме ки Асал ба ҳуш омаду берун баромад, рухсораҳояш сурхи сурх буданд. Санҷар низ нафас нафас мезад ва ба нушин мегуфт минбаъд зиёд дар офтоб нагардад, ки саранҷомаш бад аст ва худо медонад дар бозор дилсӯзи дигаре чун ӯ ёфт шаваду
ба додашон бирасад. дар раҳи аз бозор ба хона Нушин банди дасти Асал дастпонаи зебоеро дид ва ҳангоме ки нигоҳҳояшон ба ҳам даррасид, пирдухтар дастпонаро дар ҷайб пинҳон кард ва гӯё ба кӯдак афсона мегуфт ки гуфт: Санҷар ҳиндуи мусалмон аст. аз дасти душманонаш ба Кобул гурехтааст, вале душмантар аз он душманҳо зани зиштрӯву макораш аст. соли обила онҳо аз Ғазнин ба Кашмир рафта буданд. Санҷар он замон бозаргони дароздасте буд. Занак ҳамон вақт гирифтори он бало шуда буд. Санҷар орзу мекард ки эй кош обила ба ҷои рӯи зебову тани раънои ӯро гирифтан ҷонашро бигирад. аммо занак намемурд. рӯзе ки захмҳои зан хушкиданд, Санҷар як сапедадам Кашмирро тарк кард ва пас аз чанд моҳ ба Кобул омад. боре як зани ҷандапӯш ки чеҳрааш замини шудгорро мемонд, вале нигоҳи равшанаш аз пушти пилкҳои даридаву кашида аз нерӯи тавонои ботинаш мегуфт, пеши дари дукон пайдо шуд ва бидуни хашму нафрат ба дукондор гуфт: Санҷар, ин гуноҳатам бахшидам, вале номардии дигаре агар аз ту сар занад, ба додгоҳат мекашам, ҳам ҷинояту хиёнатота ошкор мекунам. Асал ин ҷо аз бозуи Нушин гирифт. ҳамон рӯз ки зани бадрӯяш мирад, Санҷар мана ба хонааш мебарад. маҳваш бо худ аҳд баста буд то рӯзи бозгашти ҳушанг мани Нушинро дар ӯ бикушад ва духтареро пеши чашми шавҳар ҷилва диҳад ки намедонад кисту аз куҷо омадааст. аз дасташ коре бар намеояд, танҳо хӯрдану фармон бурданро медонад. ва пайдост ки ҳушангро ғуруру ҷоҳу ном намегузорад ки чунин зане дар канораш бошад. Нушин инро дарёфта буду медонист ки он рӯз ки ҳамроҳи Асал бозор омаданду атторӣ даромаданд ва барои маҳваш атру ғоза хариданд ва ба хотири рӯзкуркунӣ дукон ба дукон гаштанд ва соати дидори Санҷару Асалро наздик оварданд, духтар ба пирдухтар гуфт мехоҳад растаи нахфурӯшонро тамошо кунад. ин раста дур аз дукони Санҷар набуд. Асал зуд розӣ шуд. Асал аз ҳамон рӯзи дар дукони Санҷар ба қавли беҳуш афтодан мекӯшид худро ба Нушин дӯст гираду бо ӯ меҳрубон бошад ва гоҳе дар роҳи бозгашт аз маҳваш бадгӯӣ низ мекард. мегуфт ки пас аз чошти рӯзҳои якшанбе, он гоҳ ки офтоб ба қиём мерасад ва сояҳоро гуму садоҳоро кунд мекунад ва коҳилӣ бар одамҳо чира мегардаду хоболуду тамбалашон месозад, маҳваш пироҳани абрешуми сабз мепӯшад ва ин дам дами дарвоза зане пайдо мешавад ки мепиндори ҳангоми рафтан бо кафи по буса бар ҷамини замин мезанад. бонуи ноошно чодар бармедораду маҳвашро дар оғӯш мегирад. онҳо аз гунаҳои якдигар мебусанд ва ба сӯи номаълум мераванд. маҳваш он рӯз офтобшин бармегардад, болидаву шод бармегардад ва ба чашми Асал чунон менигарад ки пиндор нештари тезу сӯзон ба дили ӯ мехалад. Асал мефаҳмад бону чӣ мехоҳад ва ду даст пеши бар сар хам мекунад, аммо маҳваш он рӯз дар айвону даҳлези кушк бӯи боқӣ мегузорад ки меангори бӯ нест, тани зинда аст, гап мезанад, достони маҳрамона мехонад, васваса бармеангезад ва дар дили пирдухтар хоҳиши сахти ба бозор рафтану то дукони Санҷар расиданро ҷо медиҳад. бӯи атри маҳваш дар он рӯз ба ҳеҷ як аз бӯҳои аз бӯфурӯшӣ харидаи онҳо намемонад. он бӯ мегӯяд ки ӯро танҳо ду тан дидаанду медонанд. танҳо онҳо маҳрами рози ӯву ӯ ҳам рози онҳост. ҳангоме ки Асал он бӯро мешунавад ва чашмҳоро пӯшидаву жарф нафас мекашад, ногаҳ фучукучи шаҳватангез ба гӯшаш мезанад. нармии гӯшаму фарози гарданама бибӯю бибӯс ҷонам, охӯраки гарданама пур аз шаҳбӯ кардам. ту аз он нӯшиданро дӯст медорӣ, бинӯш азизи дилам, бинӯш. ба назараш ин ҳарфҳоро девору дарахту буттаҳои даврубараш такрор мекунанд. Асалро мурғак ба пушт медамад, танаш такон мехӯрад, зуд чашм мекушояд. фучу кучи маҳрамона гум мешавад, вале ба назараш меояд ки он бӯи сухангӯ паси буттаи гул нишастааст ва кофист ки
ин чашм бипӯшаду ӯ достони нав сар кунад. ҳар бори чунин бадгӯӣ асал аз маҳваш нохоста ҳушанг ба ёди Нушин мезад. танаш тафс мекард ва пиндор шарики ҷинояте шуда буд, ки дарди кун дар мағзи дилаш менишаст. вай мекӯшид, ки чизи дигар андешад. ҷавонмарду занашу бонӯи ноошнову пирдухтарро фаромӯш кунад. аммо ин пайванд ба гунаи мустаҳкам буд, ки ба ҳеҷ сурат гусаста намешуд. дар ин гуна лаҳзаҳо вай худро ба мушоҳидаи одамҳо саргарм мекард ва чизҳое медид шигифтангез. яке ин буд, ки медид ҳар кас дар пайванд ба сиришту хислату ху либоси хосу ранги хосу духти хоси худро дошт. шояд он пираҳан ё болопӯши кӯлоҳу пояфзор садҳо фарсах дур аз Кобул духта шуда буд. аммо ба назар меомад, ки дузандаи дур онеро, ки ин пираҳанро ба тану ин кӯлоҳро ба сар бояд бикунад, хуб мешиносад. аз фарҳангу фаросаташ медонад ва ҳангоми интихоби порчаву духтани пироҳан ӯ пеши чашмаш аст, фаромӯш нашудааст. либосе ки асал мепӯшид Нушин бар тани худ дида наметавонист. меангошт, ки агар пироҳану сарандозу чодари ӯро ба бар кунад, эҳсосу афкораш дигар мешавад. ҳамоҳангии ҷону танаш барҳам мезанад, назми зиндагиаш дар ҳам мешиканад. мушоҳидаи либоси одамҳо аз саргармиҳои дӯстдоштаи духтарак буд ва дар лаҳзаҳое, ки андешаҳои дилнохоҳ ранҷаш медоданд, паноҳ бар он мебурд. сомиёни азиз, шумо пораеро аз қиссаи нависандаи Юнус Юсуфӣ «Паррандаи сабзи ишқ» шунидед. идома дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.